пайвандони як шаҳрванди боздоштшудаи чин аз мақомоти тоҷикистон хостанд ки ба ҳеҷ ваҷҳ ӯро ба ватанаш истирдод накунанд, чун дар он ҷо ҳукми қатл интизораш аст. Ин шаҳрванди чин дар оғози моҳи апрели имсол бо гумони қочоқи маводи мухаддир дар Душанбе боздошт шуда, феълан тафтиши қазияш идома дорад. Як манбаи огоҳ дар ниҳодҳои интизомии Тоҷикистон рӯзи 24 апрел ба Радиои Озодӣ гуфт, ин дархости наздикони Айли Абулизӣ, шаҳрванди уйғуртабори чин, тавассути вакили дифоаш ба онҳо дастрас шудааст. Ҳамсӯҳбати мо гуфт, ин шаҳрванди боздоштшудаи чин дар ватанаш низ бо айни иттиҳом, яъне қочоқи маводи мухаддир дар ҷустуҷӯ қарор доштааст. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, тафтишҳои ибтидоӣ нишон медиҳад, ки Айли Абулизӣ, шаҳрванди чин, бештар дар Қирғизистон тиҷорат дошта, зоҳиран як шабакаи интиқоли маводи мухаддир ба Чинро ба роҳда доштааст. Вай дар ҳоли аз ҷониби мақомоти Тоҷикистон боздошт шудааст, ки дар роҳ ба сӯи Қирғизистон қарор дошт. Дар бозпурсиҳои аввалия худи ӯ низ иқрор кардааст, ки мехост ин маводи мухаддирро ба Чин интиқол диҳад. Як манбаи огоҳ аз парванда гуфт, аз ин шаҳрванди чин ва ҳамроҳаш Шарифҷон Аҳмадов, сокини Қирғизистон, тақрибан 9 кило маводи мухаддири нави афён гирифта шуда, нисбаташон бар асоси моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноӣ, яъне нашаҷалобӣ, парванда бозгардидааст. Ин банди кодекси ҷиноӣ аз 12 то 20 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Наздикони Айли гуфтанд, барои қочоқи маводи мухаддир дар Чин ҳукми қатл медиҳанд ва беҳтар аст, ки ӯ дар Тоҷикистон ба зиндон маҳкум шавад ва муҳлати ҷазояшро дар ҳамин ҷо адо кунад. Чин соли гузашта Ҳасан Юсуфов, як шаҳрванди Тоҷикистонро бо ҷурми интиқоли маводи мухаддир қатл кард. Ҳасан Юсуфов, ки ба соҳибкорӣ ва воридоти мол аз Чин машғул буд, ҳанӯз 6 соли пеш дар Урумчи бо иттиҳоми қочоқи маводи мухаддир дастгир ва баъдан аз сӯи додгоҳи Чин ба қатл маҳкум шуд. Парлумони Тоҷикистон соли 2015 созишномаи истирдод миёни Душанбеву Пекинро тасвиб кард ва мақомот гуфта буданд, ки ин қарордод аз фирори ҷинояткорон пешгирӣ мекунад. Пурсарусадотарин ҳодисаи истирдод аз Чин ба Тоҷикистон ин интиқоли Давлатбек Ашуров, мулаққаб ба Димон, буд, ки моҳи августи соли 2012 замони амалиёти вижаи нирӯҳои ҳукуматӣ дар Бадахшон бо иттиҳоми қаллобӣ боздошт шуда, баъдан ба иттилои мақомот ба Чин фирор карда буд. Аммо аз бемористоне дар Чин дастгир ва ба Тоҷикистон истирдод шуд. Ҳарчанд баъдан мақомот гуфтанд, истирдоди ӯ ба Душанбе қонунӣ ва бар пояи тавофуқоти ду кишвар сурат гирифтааст, аммо бархе аз коршиносон ва асҳоби мухолиф таслими Димонро дар Чин дар ҳолати беморӣ, нақзи ҳуқуқи башар арзёбӣ карда буданд. Мақомоти интизомии Тоҷикистон қаблан гуфта буданд, ки 16 шаҳрванди кишвар дар зиндонҳои Чин ва 3 шаҳрванди Чин дар зиндонҳои Тоҷикистон адои ҷазо мекунанд.